наздик 13 000 соҳибкорони хурду миёна давоми 6 моҳи охир фаъолияти худро муваққатан боз доштанд, ки сабаби онро ба пандемияи COVID-19 рабт медиҳанд. Дар ин бора раиси вилояти Соғд Раҷабои Аҳмадзода ҳангоми нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. Аз рӯи таҳлили раиси вилоят таъсири манфии пандемияи коронавирус ба ин минтақа беш аз 500 миллион сомониро ташкил медиҳад. Яке аз сабабҳои ин ҳолат манъи парвози ҳавопаймо ба дохил ва хориҷи кишвар мебошад. имрӯз алоқа байни дигар давлатҳо, хусусан Федератсияи Россия, Чин, Туркия, Аврупо пурра манъ шуд. Бинед фурудгоҳҳо манъ шуд. Як рӯзба аз ҳамин фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд то 5-6 тайёра ба Федератсияи Россия парвоз мекард. Агар ҳар як тайёра 200 нафари гирад, то қариб 1,2 одам мерафт. ҳар як таби тиҷорат буд. қариб 13 000 имрӯз соҳибкорони хурду миёна, ки имрӯз муваққатан ҳамин таъсири пандемия вай кард, фаъолияташон муваққатан боз доштанд. маълумоте ки ман аз нозироти андоз гирифтам. лекин ҳама нигоҳ накарда имкониятҳое ки имрӯз пешвои муаззими миллат барои мову шумо шароит фароҳам оварданд, имкониятҳои дохилаи мо истифода бурда маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ 114% таъмин кардем. Лекин таъсире ки расон имрӯз қариб 500 миллион сомонива ҳамин саноат бояд иҷро мешуд, ҳамин иҷро нашуд 500 миллион. ҳозир мо нақша кардӣ бо амри раиси вилоят ситоди беҳтар кардани вазъи иқтисодии иҷтимоии вилоят ба имзо расидааст. раиси ситод ман бевосита Анвар Ёқуби муовини раиси вилоятро вобаста кардам. дар он ҷо 46 нафар мутахассисони беҳтарини вилоят аз шаҳру ноҳияҳо, иқтисодчиҳо, имрӯз беҳтарин имрӯз мутахассисо ҷамъ шуданд. таҳлил гузаронда истодем ки имрӯз сармояи аз басе ки пандемия буд, сармояам кам шуд. баъзе лоиҳаҳо муваққатан ҳозир мо бояд ҳамин то ҷашни ҳамин истиқлолият дар вилоят 20 корхонаҳои нав ба истифода дода мешуд. имрӯз аз ҳисоби рӯз шудан баъзе технологиҳо ворид нашуда истоданд, ё имрӯз соҳибкорҳои мо рафта аз он ҷо оварда барои ҳамин ҳам ин таъсираша расон. лекин мо ин ба нигоҳ намекунем. мо имконият дорем, имрӯз мо қувва дорем, имрӯз мутахассисои беҳтарин дорем. мо кор карда истодем ки ҳамин марҳилая гузарем. ҳоло вазъи эпидемиологӣ дар вилояти Соғд нисбатан қаноатбахш буда аз рӯи таҳлили Раҷабои Аҳмадзода имрӯз дар беморхонаҳои шаҳру навоҳии вилоят 36 нафар сокинони сироятёфта бо COVID-19 зери назорати духтурони сироятшинос қарор доранд ва табобат мегиранд. шурӯъ аз охири моҳи апрел то ба имрӯз 1938 нафар сокинони Соғд ба коронавирус сироят ёфтанд. аз ин шумора 1886 нафар сеҳат гардиданд. дар сохтори госпитали шаҳру ноҳияҳои вилоят ба санаи имрӯза чихеле ки гуфтам 36 нафар беморон бо ташхиси иттилоби шуш бо COVID-19 ва сироятёфтагон бенишони беморӣ 17 нафар дар 8 шӯъбаҳои сироятӣ муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияҳои вилоят муолиҷа гирифта истодаанд. аз гузаргоҳҳои сарҳадии вилоят 7117 нафар шаҳрвандони кишварамон дар муассисаҳои тиббии вилоят барои назорат ва муоина ба карантин дар бар гирифта шуданд. пас аз гузарондани таҳлилҳои озмоишӣ вирусологӣ бо хулосаҳои манфӣ мо ба хона ҷавоб дода шуда таҳти назорати табибони оилавии макони зист қарор гирифтанд. дар вилоят ҳамагӣ 15225 кати бистарӣ мавҷуд буда. дар шӯъбаҳои сироятӣ беморхонаҳои марказии шаҳру ноҳияҳои вилоят ва 3 беморхонаҳои касидаҳои сироятӣ зиёда аз 1050 катҳо барои беморони сироятӣ пешгирӣ шудааст. инчунин зиёда аз 1700 катҳо ҳамчун катҳои захиравии карантинӣ дар замини муассисаҳои тандурустии вилоят ташкил карда шудааст.
барои пешгирӣ аз мавҷи дуюми коронавирус чораҳои махсус андешида шудааст. ҳоло дар вилояти Суғд 170 дастгоҳи нафаскашии сунъӣ, 200 адад оксигенератор, 170 адад кардиомонитор мавҷуд мебошад, ки аз ин пеш ба ин таҷҳизотҳо танқисӣ вуҷуд дошт. ҳоло духтурон низ барои пешгирӣ аз табобати коронавирус таҷриба пайдо намуданд. ваҳму воҳима ва таҳлукаҳо паст рафт. аз ин рӯ тамоми қувваҳо ба хотири пешгирӣ аз COVID-19 равона карда мешавад. мо зиёда аз 300 000 таблетка дороҳои зидди вирусӣ, маҳлули маводи безараргардони гипохлориди кальсий 50 тонна, маҳлули безараргардони гипохлориди натрий имрӯз 20 000 литр, ниқоби яккарата зиёда аз 200 000 дона, респиратор имрӯз 25 000 адад, айнак 20 000 адад, корҷомаи яккарата 20 000 адад, корҷомаи бисёркарата 20 000 адад заҳира карда шудааст. дар муассисаҳои тандурустии вилоят 35 456 нафар кормандон, аз ҷумла 5 276 нафар табибон, 17 945 нафар кормандони миёнаи тиб ва 12 235 нафар дигарон фаъолият доранд. фаъолияти духтурони вилояти Суғд барои пешгирӣ аз коронавирус дар давраи ҳассос ба таври бояду шояд ба роҳ монда шуд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода мегӯяд, таҷрибаи духтурони вилояти Суғд барои минтақаҳои Осиёи Миёна намунаи ибрат буданд. Ин хулосаи раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода баъди суҳбат бо мутахассисони Созмони Умумии Ҷаҳонии Тандурустӣ ба даст омадааст. раҳмат имрӯз табибова, бовар кунедтон, ман намояндаи воза қабул кардам. омада бисёр баҳои баландо дониши табибои моева даже гуфтанд ки мана муаллима мо намуна мегирем дигар давлатҳои пешрафта ва ҳамин ваи нақшае ки имрӯз табибони вилоят муолиҷа карда истоданд. соли оянда барои табибон дар шаҳри Хуҷанд хонаи хизматӣ ба истифода дода мешавад. дар марҳилаи авҷи пандемияи COVID-19 духтурон ба қасами худ содиқ монда ба хотири сиҳати омма ҷонбозиҳо карданд. як хонаи хизматӣ барои табибон, ҳамин мо аллакай нақша гирифтем, як сола сохта медиҳем, ҳамин марҳила ба марҳила табибои беҳтарине ки ҳамин ҷарроҳ ҳастанд, вирусолог ҳастанд, эпидемиолог, дигар ҳамин ҳавасманд мекунем ки омада ҳамин ҷоя хизмат кунанд. баъди пайдо ва паҳн шудани коронавирус Тоҷикистон барои сохтмони беморхонаи махсуси сироятӣ таваҷҷӯҳи бештар кард. айни ҳол дар ҷамоати деҳоти хистиварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беморхонаи сироятӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. акнун тасмим ҳаст дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои дигари вилояти Суғд беморхонаи сироятӣ аз минтақаи аҳолинишин дуртар сохта ба истифода дода мешавад. паҳлӯҳои дигари нишасти матбуотии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар барномаҳои минбаъдаи хабар инъикос карда мешавад. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.